ассалому алайкум бар кулли шахсоне ки айни ҳол садои моро мешунаванд. Бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Мигзор дар ин моҳи шарифи Рамазон худованд бар ҳамаи шумо қуввати доштани рӯзаро насиби рӯзӣ бигардонад. Ва шахсоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, яъне возеҳтар ки гӯям мусофир ва ғариб ҳастанд, бисёре онҳо мегӯяд ки ба мусофирон мумкин нест, яъне ҷоиз нест ки дар моҳи шарифи Рамазон рӯза гиранд. Ростӣ онҳо хато мекунанд ва ҳаст баъзе шахсоне ки мегӯянд дигар бас акун 1 моҳ ҳеҷ коре намекунам, фақат дар таги кондитсионер хом меравам, мақсад 1 моҳи шарифи Рамазонро мегузаронам. шахсоне ки рӯза мегиранду бо ягон кор машғул намешаванд ва аз саҳар то бегоҳ хоб мераванд, бовар кунед ин рӯзаи шумо макрӯҳ мешавад. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки дар кадом ҳолате ҳам набошед, ба хотири ва барои ризқи рӯзӣ ёфтан бояд инсон чӣ кор кунад? Яъне ки ҳаракат кунад, кӯшиш кунад. Бале, агар рӯза доштан осон мебуд, ҳама хоб намекарданд. Бале, моҳи шарифи Рамазон инсонро, имонашро дар ҳамон вақт мустаҳкам мекунад ки шумо ташнаву гурусна то намози шом тоқат мекунед, азоб мекашед, кор мекунед барои ризқи рӯзии зиндагӣ. Ин вақт мешавад ки ва гуфта мешавад ки ана ин аст моҳи шарифи Рамазон ва доштани рӯза аст. ва шахсоне ки дар мусофират ҳастанд, онҳо мегӯянд ки рӯза доштан бар мусофирон мумкин нест. Валлоҳ ки шумо хато мекунед. Дар кадом ҳолате ҳам набошед, вақте шумо дар сафар бошед, дар ин вақт ҷоиз аст ки шумо маҷбур ҳастед ягон чиз тановул кунед. Албатта баъд аз Рамазон қазояшро мегиред. Аммо шумо дар мусофират ҳастеду кор мекунед барои оила, барои ризқи рӯзии фарзанд, ин рӯзаро мехӯред, шумо хато мекунед. Дар ин ҷо хубаш ин ки сафар, яъне онест ки шумо аз саҳар то бегоҳ сафар дошта бошед, дар ин вақт албатта шумо ташнаву гурусна мемонед, бар шумо ҷоиз аст ки рӯзаро хӯред ва баъдан қазояшро ҳатман гиред. Аммо шумо дар муҳоҷират ҳастеду дар ҳолати кор ки ҳастед, дар ин ҷо шумо ҳақ надоред ки рӯзаро гиред ва ҳақ надоред ки тавсия диҳед ки бар муҳоҷирон, бар ғарибон хӯрдани рӯза ҷоиз аст. Шумо хато мекунед. Барои ҳамин дуо кунед, рӯза гиред. Иншоаллоҳ дар ин моҳи шарифи Рамазон худованд боз ҳам қуввати шуморо мустаҳкам мекунад ва ба корҳои шумо файзу баракатро ҳамон қадар зиёд мекунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Агар ягон хатое бошад, худованд манро бубахшад.